Ҳами гӯш кун мара, бачам. Хонаи амакӣ пеш бассейн дора. Фаҳмидӣ? Ҳамунҷа нигоҳ ку, қатъи ҳамин бачаҳо амакӣ ки бозӣ кардӣ, обозӣ кардӣ, бугӯ бо кам-кам нигоҳ кун, о ту аласӣ. Фаҳмидӣ? Ғутак зуда метонум. Ғутак, ғутак бизан, нигоҳ ку ки бо ғарқ нашай дар об. Фаҳмидӣ? О, чӣ хирай бассейнаш. Баъд гӯш кун мара. Ҳо ту бисёр баъд об хунук дар будурай, баъд ҳолатат безебай. Яке мабодо як пешовут гирифт, бо пешову нагӯй. Калимаи дағалай. Фаҳмидӣ? Бугӯ ки ушток, уштоккашӣ мерам бугӯ. Фаҳмидӣ ки масалан вай шидӣ? Во, уштоккашӣ? О. Майла, майла. О, нигоҳ ку, бачам, дар уҷа рафти беодобӣ накӯ, амакита ғам нате. Фаҳмидӣ? Майли, хоб шудааст. О, у шаҳр ай, менталитети шаҳр ай қишлоқ фарқ дорад. Фаҳмидӣ гап моохия? О, гапома дар ҳошет бигӣ. Фаҳмидӣ? Ҳамин вақте ки пешовут гирифт, бо нагӯй дар уҷа ки пешовум гирифт. Уштоккашӣ мерам бугӯ. Уштоккашӣ мерам, а? Амакиму бугӯм? О. Майли, майли. Биё, бубро. О, аёдат набуроя. Майли, майли. Даҳпулӣ дорӣ, а? Дорум, дорум. Як ҳафта пас дарсҳо сар мешавад. Бо ба Амеди обозӣ намони ай дарсҳо. Тез биё баъд як ҳафта пас. Майли, хай отуҷон. Хай. Майли. Шурӯъ бира. Кани, кани бачаҳои ма, о? Дидӣ очаш? О, дидам. Бачаҳо ма, ҳа? Мегу мардак. Як съёмкашон кунам, а? Ой, мара гӯш кун. А. Мегу ман кӯдакода барои хурсандишон ҳамҷа бассейн сохтишон. Хоб. Мегу ман як лимпопои дига бисозишон. Э, ма аллакай гап задагем, мози миёран ай Дубай. Ягон проблема нест. И ягон про... Е кия? Е, ай куҷо омадӣ? Ман хона омадам. Кира пурсидӣ? Дадам рой кард, отам. Пули таксиро дод, таксиро шиштум омадам. Омадам, хонро омадам, либосам алиш кардам, ба обозӣ омадам. Э, беадаб, беадабӣ накун. Хушрӯ кардӣ бачаҳои ма, обозӣ ки, фаҳмидӣ? Хушрӯ обозӣ ки бо обшона тибо. Кани шер бачаҳои оташ? Оҳо. Мардак. Оҳо. Э, мардак. Эмон обозӣ кунад, дар чон бассейн надошта бошанд. Хай гудак ҳавас кадай омада як. О, ҳавас кадай гоҳ-гоҳ ну санди кесай, ну пурсида як рӯз дига омада буд. Ин либосҳои мара ки ҷо пӯшидаӣ? Мардак дар сари тор кашоб, дар сари тор пӯшида омада. Ина чӣ бугум ай гудака? Ира ма чӣ бугум? Ина бая чӣ мегӯӣ? Мегӯӣ гудака. Ина гудака пиша мегирӣ, ина баи тари мекунад. Амаки. Э, амаки. Амаки. Э, амаки. Амаки. Чӣ мекунӣ дар нисфи шаб? Тинҷе? Амаки, ман ушток дорум, уштоккашӣ мерам. Уштоккашӣ? О. Ай дар бача ҷонам бира. Бира хоб ку. Бира хоб ку, оли нисфи шаб ай охи. Саҳар кишид ба мера ушток мекашӣ. Фаҳмидӣ? Не охи, ман ушток дорум. Уштоккашӣ форидесай ман. Бачаи данда нашо охи. Бира сар тамом хоб ку, шаб ки рӯз шид, ба чанд хай бифората ушток бикаш. Ба ҳар ду мо ушток мекашӣ. Майла, бира хоб ку. Бира. Не охи, ман уштоккашӣ мерам. Ҳама кӯдакҳоро бедор мекунӣ, иҷа биё, пеш биё. Пеши ман биё. И бехиюши ман биё. Майлаш, о саат бехиюши ман ушток бикаш ки бо кӯдакҳо бедор нашаванд. Э, ана Рухшона, Рухшона, ана Рухшона. Рухшонаи бизнесмен не, Рухшонаи ҳамкурс не, мада Рухшонаи арӯз дар кора. Ана, ана, ана ёфтум. Алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Рухшонаҷон, созӣ хубӣ? Нағз, раҳмат. Э, Рухшонаҷон, медонӣ чӣ? Ман ойликома гирифтум. Во! Ойлик гирифтӣ? Ҳа, ман дар ҷои ҳарвақтаем, устолчада. Биё. Ина оиз ман миём. Бача куҷо шидам? Ба фикрам ки бо фиреб кард мара. Ма ӯ карад гуфтам бовар накунам. Бо ҳамира бовар кардам. Ёдам намешава. Ассалому алайкум. Ассалом. Нағзе апа, созе тинҷе. Соат чанда ҳозӣ? 12. 12? 12 шава ё рӯз ҳозӣ? Намебинӣ, 12 рӯз. Рӯза? Э, бора фиреб кардам. 12 шава гуфтам, бо ман хиёлам дер кардам, тез тез хона рафтесам. Хайр, сар бишин, ман бишинем. Э, Рама. Об намехӯрӣ? Не, раҳмат. Медонӣ чӣ? Ай ҳама бад медидагима одами арақхӯрай. Манам бад мебинам одами арақхӯра. Бад ки мебинӣ, чӣ ба арақ хӯрдӣ худат? Ман арақ нахӯрдам. Баъд чӣ хӯрдӣ ки даҳан бӯи арақ кардеста? Ма? Ман пива хӯрдам. Хай, фарқш чӣ? Арақай пивай бӯ мекунад. Ай ҳамин маскара мегузашта, я? Баъд намегузара, и барои саломатиай. Саломатиай? Ма барои ҳамин саломатӣ сари ҳардумон задам. Э, бира, алкаш. Даҳан бӯи арақ кардеста. Одами бад медидагим ҳамин алкашай. Вале алкаш, ҳа, ма? Ҳо, алкашӣ. Баъд як лаҳза истодан намехоҳам, фаҳмидӣ? Хай, ҷод. Мара мегӣ? Ба ма мехоҳам ку ҳамҷо шитам. Ман намехоҳам. Намехоҳӣ? Ҳо. Ин намехоста. Мехоҳӣ. Намехоҳам. Мехоҳӣ. Ҳоле намефорам, та? Намефорӣ охӣ. Ҳами бега ман очама хонатон рӯй мекунам, фаҳмидӣ? Ана ба матра мегирам, фаҳмидӣ? Э, ман тра намегирам, илтимос, рой нака. Чӣ намегирӣ? Намегирам, рой нака, шарманда нака. Мурда мурда мегирӣ. Не, не, намегирам. Мегирӣ, гуфтам, мегирӣ. Не. Э, ман ним соат хати чиштам, танат бӯи духӣ кард. Ман ягон чӣ гуфтам? Нагуфтам. Мегирӣ. Намегирам. Очама хонатон рой мекунам. Намегирӣ. Э, э, мара шарманда нака, илтимос, рой нака. Шарманда, шарманда намешӣ. На, баро. Э, рой нака. Э, ҳози очаша хонамо хостгорӣ рой мекунам бега. Ман ба ҳақиқати чӣ кор мекарда бошам, э? Ман ира намехоҳам, ин алкашай. Ҳамчу ман, ҳамчунанам, ёдҳо. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҳа, дурӯғгӯ? Э? Ман чӣ дурӯғ гуфтам? Охи, дина гуфти очама рой мекунем, чӣ ба рой накардӣ? Биё, биё, акаҷон, биё. Ҳамҷа бидорем, апа. О, акаҷон, инҷа гузарешине. Апаҷон, ма да як се сих шашлики кусковой, як шӯрбо. Майлиш, акаҷон. Ма да як хомшӯрбо бигирем, ду килчаву як шашлик фаршӣ. Майлиш, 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 акаҷон. Ассалому алайкум, акаҷон. Ва алайкум ассалом. Созен, тиҷе? Раҳмат, акаҷон. Бина, ҷагзе ҷо ҳаст, акаҷон. Ҷо дорем инҷо да? Майлиш, майлиш. Ҷо ки ҷо шамошед, инҷо намешинем. Ҷо ҳамаш ҷой. Хуш омаден, акаҷон. Раҳмат. Акаҷон, шумо да чӣ биёрам? Ма да ана як чойник да чойи гарми сиёҳу як дона килча бигирем. Як чойник да чой, як дона килча, тамом? Тамом, о. Як чойник да чойи сиёҳи гарму як дона килча. Бигирем, бинем. Э, даракам бумбурме, акаҷоне. Нахо ки як мардаки бузбалай қадбаланд як дона килча, як чойник чой бихӯрӣ. Барои кӣ кор мекунӣ, акаҷон? Дар ҷонаки худ ҷавр мекунӣ. Я майда ягон чиза ки бихки жулудкаакат бига ки хай, ма соҳиб дорум. Нахо як дона килча, як чой. Рост ҳам мегӯй, апаҷон. Ман бояд ҷони худам дар ҷавр накунам. И хел ки бошам, ман да 10 килчаву як сатил чой биёр.